Салом алейкум дӯстон. Пастилҳои дуодама фирми Алана донаш 140 сомона доставка ба ҳама ҷоро доранд. номеро шумо мемонем, номери ватсапшон каси заказ кардане да ҳамин нависем, бо тоқа сурат ёки видеоша рӯйтон мекунад. Бо диққат тамошо кунед, рангошон беҳад бисёрай. Адресшон бозори Корвон, пажарка, дасти рост, 116 дукон. Бо диққат тамошо кунед, рангошон бисёрай. дуодамаи сатине 100% пахтае. Хеле ки дар сурат ҳастам, хеле моделиша меае. Бо диққат тамошо кунед, бо рӯи навай 140 сомона номерошон аст, яъне номери ватсапшон доставка ба ҳама ҷоро доранд. Ки заказ кардане ҳамин номер да бинависен, ёки зангшон занен, ёки ай пеш омаден наёвен, адресшон наёвен, зангшон бизанед, бо шута шумо мефаҳманд наздики рияди хитоби бозор мешавад, шарқи бозор. Бозори Корвон, пажарка, дасти рост, 4 рияд, 116 дукон. ҳамаш бори навай дӯстон, заказ кардане, марҳамат, занг занед ёки ватсапшон бинависен, бо ҳуй карда шуморо хичон камера мекунем, ки сурат мегирад, рӯйтон мекунам. ҳар як моделша бори навай, ҳамаш бори навай. Дӯстон, подписаться, лайка фаромӯш накунед, ки то ояндам хеле видео бисёр шавад.